дар вохӯрии мазкур раиси шаҳри Хоҷанд маъруф Муҳаммадзода намояндаи риёсати вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд Раҳимҷон Абдувалиев, шӯрои уламои динии вилоят Ҳоҷи Ҳусайн Мӯсозода, раисони маҳаллаҳои шаҳр, устодону донишҷӯёни донишгоҳҳо иштирок доштанд. Намояндаи риёсати вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд Раҳимҷон Абдувалиев ба сухан баромада иброз дошт, ки ифротгароӣ ва терроризм дин, мазҳаб ва миллат надорад ва бо ин зуҳуроти нангин омехта кардани ислом кори нодуруст аст ва набояд фирифтаи он гашт. Инчунин ӯ афзуд, ки мубориза бар зидди терроризм ва экстремизм вазифаи ҳар як фард мебошад. Итминони қабул дорам, ки дар ҷараёни мулоқот албатта масъалаҳое ки вобаста ба пешгирии ҷинояткорӣ, содиршавии ҷинояткорӣ, ваъзи ҷинояткорӣ, шомилшавии ҷавонон ба ҳизбу ҳаракат равиҳои динии экстремистӣ, тадлиси ғайриқонунии илмии ҷавонони мо дар донишгоҳҳои динии хориҷи кишвар, бо роҳи амалинамои корҳои фаҳмондадиҳӣ бо волидайн, ҳамсар, хоҳару бародар, аҳли оила пайвандон ба ватан баргардондани иштирокчиёни муқовиматҳои мусаллаҳони давлатҳои хориҷи кишвар, он нафароне ки барои содир намудани ҷиноятҳои раванди экстремистӣ, террористӣ дар ҷустуҷӯи расмӣ қарор доранд ё ки дар ҷустуҷӯи оперативӣ қарор доранд, пешгирии шомилшавии ҷавонон ба ҳар гуна ҳизбу ҳаракат равиҳаҳои динии экстремистӣ ба манфиати имрӯза чорабини мо албатта мусоидат мекунад. Раҳимҷон Абдувалиев инчунин қайд кард, ки имрӯз терроризм ва экстремизм ҳамчун вабои аср ба амнияти ҷаҳон ва ба ҳар як сокини сайёра таҳдид карда, барои башарият хатари накамтар аз силоҳи ядроиро ба миён овардааст. Қурбонии ҷинояткориву харобкориҳо дар ин ё он минтақа асосан ҷавонон мебошанд. Аз ин рӯ ҷавононро мебояд, ки зиракии сиёсиро аз даст надода ва барои рафъи он кӯшиш кунанд, то сулҳ, ваҳдат ва амнияти кишвар ҳифз гардад. Агар мо 2 сол аз хизмати ватан модар гиризм мекард, барои чӣ рафта дар давлати дигар манфиати ким кадом ҷангҷӯё мо бояд хизмат кунем? Кани маданияту маърифати мо ҷиҳод ин маънои он надорад, ки хезиам яроқи гирию мусулмонкушӣ кунӣ. Ҷиҳод якуми мафҳуме ки ман хондагиам дар мафҳуми ҷиҳод ҳамон ки агар барои ҳимояи марзу буни ватани худаш, барои ҳимояи аҳли оилааш, хеши табораш, мисол аҳолии мамлакаташ агар худаш қурбонӣ кунад, он вақт ҷиҳод мешавад. ҳодисаҳои соли 1991-92 як бор бародар ба хотир биёрем. Агар ҳамин ҷанг набуд, баъди ҳамин қадар ҷанги гражданӣ шаҳрвандӣ мо зиёда аз $7 миллиард зарар дидем Тоҷикистон. Лекин бо роҳбарии бевосита ҷаноби олӣ мо тонистем ки имрӯз ҳамин қадар ободем. Бинед ҳамин толор мо онҷо студент будем, меомадем ҳамин маркази ҷавон, инҷо пешбинияти Тоҷикистон буд. Бинед кадом ҳолат буд. Як сол пеш бидед ҳамин толоре ки мисол ҳозир шумо шудед, курсиёш чӣ хел буд, дигараш чӣ хел буд. Пас аз баромади намояндаи риёсати вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд Раҳимҷон Абдувалиев, раиси шаҳри Хоҷанд маъруф Муҳаммадзода ба сухан баромада ҳадафи баргузории вохӯрии чорабинии мазкуро чунин шарҳ дод. ҳадафи мулоқоти имрӯзаи мо низ бо шумо фаъолон ва намояндагони ҳамаи табақаҳои ҷомеаи шаҳр ба хусус ҷавонон аз он иборат аст, ки ба масъалаи таъмини амну осоиштагӣ, роҳандозӣ намудани тартиботи бомарони ҷамъиятӣ ва шукргузорӣ намудан аз фазои мусоиди кору зиндагӣ аст. дар зарфи 28 соли истиқболияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, кишвари маҳбуби мо таҳти раҳнамоии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ба шарофати заҳмати софтгиронаи халқи мо дар роҳи таъмин намудани амну осоиштагӣ, рушди сиёсиву иқтисодӣ ва иҷтимоиву фарҳангии кишвар ба натиҷаву дастовардҳои назаррас ноил гардидааст. марҳалаи начандон тӯлонии таърихӣ собит сохт, ки тоҷикон дар ҳақиқат миллати созандаву бунёдкор, ватандӯсту ватанпарвар, соҳибтамаддуну фарҳангӣ ва сулҳхоҳу тамаддунгаро буданд, метавонад бо ваҳдату сарҷамъии худ ҷомеаи воқеан муосири демократӣ, ҳуқуқбунёд ва дунявиро бунёд намояд.
инчунин дар чорабинӣ гуфта шуд ки солҳои охир афзоиши ҷиноятҳои дорои хусусиятҳои дорои терроризм ва экстремистӣ ба вусъат ёфтани терроризми байналмилалӣ, фаъолшавии унсурҳои тунраву ифротгаро, ҷалби ҷавонон ба сафи созмонҳои террористӣ ва экстремистӣ ва иштироки онҳо дар низоъҳои мусаллаҳонаи давлатҳои хориҷӣ мусоидат менамояд. Бояд гуфт ки ҳадаф аз ташкилу баргузор намудани ин қабил мулоқоту вохӯриҳо ин баландбардоштани маърифати ҳуқуқи аҳолӣ ва пешгирӣ аз ҷинояткориву қонуншиканӣ арзёбӣ карда шуд. гузориши Парвин Аҳрор ва Нодирин Насимзод барои барномаи иттилоотии Паёми рӯз.